бисёр расонаҳои дохилӣ имрӯз кишварҳои аврупоиро бадном мекунанд. ман тасмим гирифтам як рӯзи он кишвари бадро бароятон намоиш диҳам. хулосаашро ба шумо вомегузорам. гуфтанӣ нестам ки аврупо бекамбудист. не албатта. ҳадафи ман танҳо маълумот додан аст. умеди 10 сола дар яке аз давлатҳои скандинавӣ зиндагӣ мекунад. тақрибан 4 сол пеш вайро чун аъзои оила ба хонадони тағояш ки дар ин давлат кору фаъолият мекунад пайваст карданд. умед бемории фалаҷи майнаи сар дорад. то ҳиҷрат кардан ба аврупо умед шароити зиндагии ба маъюб муносиб надошт. дар ҳолатҳои зарурӣ бо волидонаш ба русия сафар карда таҷҳизоти маъюбиро ки ниёз ба он дошт бо нархи $1500 $1800 ҳар яктоашро мехариданд. аммо он ҷарроҳие ки гузаронида шуда буд, аз гуфтани нархи он худдорӣ мекунам. дар аксарияти давлатҳои собиқ шӯравӣ коррупсия дар ривоҷ аст ки ҳатто беморхона мисли бозор аст. бемор агар ояд ба даҳон нагӯянд ҳам шояд дар дил мегӯянд ки клиент омад. ҳар 3 моҳ умед барои сӯз кардани мушакҳояш сӯзандору мегирад. ба истилоҳи табибон ботокс. муносибати духтурон бо кӯдак кӯдакона аст. имрӯз дар чанд ҷойи пой ва чанд ҷойи даст сӯзандору мекунанд. дар хизмати як кӯдаки маъюб бештар аз 5-6 нафар духтур аст. мутахассиси даст, мутахассиси пой, сардухтур ва беш аз 3 нафар ёрдамчиёни духтур. барои бемор дар ҳолати зарурӣ тарҷумон низ пешниҳод мешавад. ҳамчунин барои наздикони бемор қаҳва, ширу шакар яъне эҳтиром дар дараҷаи олист. дар аврупо сӯзандору кардан барои кӯдак таҷриба карда намешавад. лекин вақте ки диагнози кӯдакро аллакай гузоштан фалаҷи майнаи сар, бояд дар муддати муайян ҳар 3 моҳ баъд сӯзандору гузоранд. ин сӯзандору ном дорад бутокселин ва бутокселин баъди истифодаи он мушакҳои сахтшудаи кӯдаки ки бемории фалаҷи майнаи сар аст, мушакҳояш мулоим мешавад ва фоидаи онро тақрибан баъд аз 2 ҳафта мушоҳида мекунем. муомилаи духтурон ниҳоят дар дараҷаи боло аст ва ногуфта намонад ки табобат дар Скандинавия, он ҷое ки мо имрӯз қарор дорем, барои кӯдакон тамоман ройгон аст ва ғайри он тамоми доруву дармон ва ҳатто либосе ки дар дармонгоҳ ба дармонгоҳ омадан аз ҷониби худи ин беморхона аст. яъне барои фақат сӯзандору кардани як кӯдак тақрибан 5-6 нафар духтурон овора мешаванд ва ин яке аз фарқияти бузург байни беморхонаҳои аврупову беморхонаҳои собиқ давлатҳои иттиҳоди шӯравӣ. тарзи гузаронидани сӯзандории ботокс мисли ҷарроҳист. наркоз истифода карда мешавад то бемор ягон дардро ҳис накунад. дар бораи табобат гуфтем ройгон аст. фарқе миёни кӯдаки шаҳрванд ё муҳоҷир комилан нест. яъне кӯдак кӯдак аст, новобаста ба рангу насабу миллаташ. аммо буҷаи давлат аз ҳисоби андоз аст. ҳар нафари коргар ба таври автоматикӣ аз ҳисоби маошаш тақрибан 30% андоз месупорад. барои осон фаҳмидан бо мисол меорам.
از 10,000 سامانی 3,000 انداز است. یعنی ماهانه 10,000 نیو و 7,000 به دست می آید. ببینید انداز که به دست نآمده به طور اتوماتیکی ستانیده می شود نهایت کار را آسان می کند. از همه مهمش به کروپسیا جای نمی ماند. من چند سوال دارم. کسی می تواند جواب گوید و کسی جواب ندارد خاموشی بهتر است. فرقیت دولت‌های پساشوروی از دولت‌های اروپایی در چیست؟ مگر اینها تاج دارند و تاج ما فرق میکند خرد است؟ چرا این مردم طبابت را میتونند رایگان کنند و ما نه؟ چرا این مردم به قدر انسان بیگانه میرسند و ما به قدر همدیگر نمیرسیم؟ الله هر یکی ما را به راه راست هدایت کند و از خطاگی ما را امین نگه دارد. خانه آباد و سربلند باشد تا واخوری های آینده.